аз пешниҳоди барномаи охиронамон қариб 10 рӯз гузашт. аслан нақшаи мо ҳар ҳафта як маротиба пешниҳоди барномаи нав аст, аммо ташвишҳои зиндагӣ гоҳо сабаб мешаванд ки мо андаке дуртар рӯи экран бо пешниҳоди барномаи нав пайдо мешавем. дӯстони азизу арҷманд, салом арз мекунам ба онҳое ки аз ҳар гӯшаву канори дунё тавассути ана ҳамин YouTube канал моро тамошо мекунед. албатта хурсанд ҳастем ва ин шом низ як меҳмони аҷоиб ва як ҳунарманди аҷоибро ба ин суҳбатамон даъват кардем. қабл аз оне ки мо тавассути танзими барнома, яъне тавассути монтаж чеҳраашонро нишон дем, ё қабл аз оне ки ман гӯям ки ки ҳастанд ин нафар, вазифаи ҳамешагии ман албатта ёдовар шудан аз сарпарасти кулли барномаамон аст ки ин албатта бонки Имон International аст. ин бонк ба хотири куллан осон намудани мушкилоти молиявии шумо барномаи Имонлайнро пешниҳод мекунад ки тавассути ана ҳамин барнома шумо метавонед ки мушкилоти молиявиятонро осон кунед ва барои ҳар як харидатон тавассути ин барнома метавонед ки 1% кешбек гиред. пас барномаро зеркаш кунед ва истифода баред. имрӯз дар меҳмонии мо яке аз симоҳои шинохтаи кишвар ва алахусус вилояти Суғд, Сурайё Санъатовна. ассалому алайкум. Ассалому алайкум Маҳмудхон. قدود کردیم هزار بلا را دور کردیم شد یک صدقه کنید اپا جان نه بیاده کن زیبا جان زیبا اپا جانم چه زیبا دیدیمی؟ دادات وقتش نیست همی تو وقت обод бошед. раҳмат ки дар ин моҳи муборак, дар ин моҳи рамазон не нагуфтед, пешниҳоди моро қабул кардед ва ба ҷои муайян карда ҳозир шудед. ташаккур мекунам барои даъват. як саломи оташини шумо ба онҳое ки моро тамошо карда истоданд. ассалому алайкум бинандагони азизу арҷуманд. миннатдории худро ба Маҳмудхон мерасонам ки маро ба анамин барномаи худ даъват карданд ва бо ин канали Маҳмудхон Аҳрорӣ ҳамеша ва доим бошед. саломат бошед. яъне ки шумо хабардора аз канали мо? албатта. ин аз он шаҳодат медиҳад ки кам кам моям тамошо мекунед меёин ки дуруст. фақат пеш аз имрӯз омада як тамошо кунам чи ин куҷо ба даъват кардост манам. не ин хел не. агар иштибоҳ накунам кайҳо буд ки дар суҳбати ҳамкасбои мо набудед? не набудам. сабаб дар чӣ? даъват намекарданд ё? не танҳо даъват намекардам, шояд ки ба ёдашон намерасидам. ба ёдашон нарасидани онҳо айби худатон ё айби ваҳо? ман ягон бор ҳоло ба ҳамкасбои шумо не нагуфтам, лекин дар прямои эфирҳои телевизион албатта ҳозиру нозир будам ва ҳам суҳбат шудам. ҳамин иштироки шумо дар барномаҳои телевизионӣ, дар барномаҳои радиоӣ ё дар барномаҳои интернетӣ ба фаъолияти худатон ягон таъсир расонида метавонад? ягон фоида мебиёрад ё ин ки не? фоида хайр, албатта барои чӣ фоида намебиёрад? дар он ҷо ман бемалол суҳбат карда метавонам, ба саволҳои онҳо ҷавоб дода метавонам ва бисёртар тамошобин мефаҳмад ки будуни маро мешиносанд. танҳо ба ҳамин хотир. медонед ман мушоҳида мекунам бо вуҷуди оне ки ин қадар шинохта ҳастед, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ё дар кӯчаву хиёбонҳо озод мегардед. ҳоло ки баъзе ҳамкасбои шумо, баъзе аз онҳое ки дар ҳамин ба гуфти агар содатар карда гӯем дар ҳамин сехи шумо ҳастанд, худдорӣ мекунанд аз ҷойҳои ҷамъиятӣ, аз он ҷойҳое ки мардум зиёд ҳастанд ҳаракат мекунанд ки набошанд ё нараванд. шумо барои чӣ озод мегардед байни мардум? барои чӣ ман пинҳон шавам? шумо ҳама мешиносанд ку? бигузор шиносанд. ман ҳам одам ҳастам. ҳунари ман дар рӯи саҳна.
гарчанде ки маро аз клипҳо, аз филмҳо ё аз роликҳо шиносанам, ман озод сайру гашт мекунам, озод суҳбат мекунам ва ман аз ин чиз намеҳаросам. Мефахрам вақте ки маро мешиносанд ва мегӯянд ки мо шуморо шинохтем. ин як фахр аст барои ман. ҳамин пай дар пай мисол нигоҳ кардани мардум ё ба шумо муроҷиат кардан ино фалончи неми шумо фалончи неми мо шумо ҳамин мешад ҳолатое ки ҳамин кор ё ҳамин муносибат ҳамин рафтор ба шумо намефорад, ҳамин ҳолатҳоям мешад? Не, шахсан дар ҳолати ман ин гуна набуд. Ягон маротиба. Ягон маротиба. Чанд сол шуд ки дар театр ҳастед? ҳамин сол 34 сол, 35 сол мерад. 35-умин бале, соли фаъолияти шумо дар театр. бале. дар як ҷо ё дар як театр кор кардан давоми ин қадар сол осон? ҳай, то ҳозир шукри худо мекунам. чаро масалан ҷои кори худро давоми ин қадар сол иваз накардед? ҳоло он ки баъзе ҳунармандонро мебинем 5 сол дар ин ҷо, 3 сол дар он ҷо, 2 сол дар он ҷо. дар урфият мегӯянд ки пиёз дар як ҷо месабзад, дарахт дар як ҷо месабзад. солҳои аввали кориятон маоши театр чанд пул буд? Ҳозирашро намепурсем. Ҳамон якумин солҳое ки шумо ба кор омада будед, маоши театр чанд пул буд? маоши театр ин савол камтар дигар хел шуданаш мумкин. ба маблағи ҳамон солҳо бошад? бале, лекин дар маҳз дар театр унҷо категория дорад. масалан дараҷаи олӣ, дараҷаи ду, масалан артисти хор ва бале хе маҳз мисол ҳамин шумо рафтиду маоши шумо фалон қадар не. унҷа албатта ки ба дараҷаҳо то ҳозира ба дараҷа ҳаст. дараҷа ба дараҷа тақсим мешавад. ва вақте ки ман аввалин бор дар ҳамон солҳо кор мекардам, маоши ман дар ҳамон вақтҳо буд 23 сом. 23 сом. бале. осон не масалан то ба ин дараҷа расидан? ҳа, осон не. чунки дар театрам омаду рафту зиёд. бале. як солу 2 сол кор кардану аз баҳраш баромаданҳо зиёд. чӣ хеле ки мегӯянд кафтархона мебиён мераванд, лек асос вақте ки санъатро агар ту на танҳо бо сурат балки дар дил агар ҷой дода бошӣ, ту аллакай аз ин дилканда наметавонӣ. ин як бемории санъат. онҳое ки камтар кор мекунанд ва аз баҳри кор мебароянд, дар театр бошад ё дар ҷодаи санъат бошад, бисёр маврид чӣ асос мешавад? яъне чӣ сабаб мешавад ки онҳо аз баҳраш мебароянд? аз уҳдаи кор баромада наметавонанд ё ин ки маош қонеъ намекунад ё даромади молиявӣ дар умум онҳоро қонеъ намекунад? чӣ сабаб мешавад? бисёр маврид. дар бисёр маврид ҳар нафар вориди театр мешавад. ҳар нафар аллакай агар вай ҳунарманди асил шудан мехоҳад, вай ба мушкилиҳо, ба монеъҳо ман тоқат мекунам, ман сабр мекунам гуфта корашро давом медиҳад. дигар нафарҳо омад мебиёянд мераванд, шояд ки маошашон кифоягӣ накунад, шояд ки мебинанд ки худро дар ҳамин санъат намебинанд, шояд аз ҳамин сабаб бошад. масалан дар мушкилиҳо тоқат кардан наметавонанд гуфта истодед? бале. худи шумо дар кадом мушкилиҳо тоқат кардаед ки масалан то ба имрӯз расидед? чӣ мушкилиҳо буданд? мушкилиҳо биёед асос аст, чунки давоми 35 сол албатта дар зиндагӣ, дар ҳаёт, дар фаъолият, дар иҷодиёт мушкили ҳамин шумо асосашро гӯед? асосаш ҳамин ки вақте ки ҳунарманд нақшро вақте ки
ба тамошобин манзури тамошобин мекунад ва бисёр машаққат мекашад то барои анамун намоиш ва анамун нақш барои тамошобин писанд ояд. Тамошобин моро чӣ хел мебинад? Мебиёд маҳсули тайёрро мебинад. Локин намедонад ки паси парда чӣ, барои ҳар як намоишнома мо чӣ қадар заҳмат мекашем, чӣ қадар бемор мешавем. Лекин анамин чиз мушкилист барои ҳунарманд. Лекин Станиславский гуфта буданд ки ҳунарманд ҳақ надорад ки бемор шавад. Актер не имеет права болеть. Вақте ки ҳунарманд бемор мешавад, аллакай намоиш ҳамту мемонад дар ҷояш. шудааст ҳолатое ки масалан шумо бемор ҳастед аммо дар саҳна ҳастед? Бале, бале. То ҳатто бемор будам ва намоишро бояд бозӣ кардан дар кор, аллакай тамошобин буд дар толор ва ман карда намешуд намоишро. Маро аз хона гирифта оварда, ман аллакай таб ларзаам гирифта бошад, меомадам, ман дигар ҳолат будам дар назди тамошобин. Боз бо ҳамин ҳолати беморӣ ман ба хона мерафтам. Сурайбичо, масалан барои ҳамагон маълум аст ки дар баробари театр шумо дар филмҳо ҳастед, дар клипҳо ҳастед, дар бахшҳои тиҷоратӣ, яъне дар рекламаҳо ҳастед. Бале. гуфта метавонем ки масалан Сурайё Санъатовна яке аз актрисаҳои, яъне ки яке аз ҳунармандони қимматтарин. Барои чӣ не? аз ҷиҳати молиявӣ. Бале. Барои чӣ не? ҳамин нархгузорӣ ин аз ҳамин таҷрибаи кория мешавад. Масалан ҳамин қад соле ки ман кор кардошам, бояд ҳамин арзиши хизматрасонии ман, арзиши ҳунарнамоии ман бояд ҳамин қадар бошад. Ина бинед Маҳмудхон, вақте ки ҳар як ҳунарманд ба худаш хос ҳунари худро дорад, ба худаш хос арзиш дорад. Вақте ки маро ба клип, реклама, ролик даъват мекунанд, ман ҳаракат мекунам ки аз худам боз ҳамун чизро вақте ки аз ман талаб мекунанд дучанд кунам. Зеро ки мехоҳам ки ҳам навор хушрӯй барояд ва ҳам вақте ки ман ҳунари худро медонам, барои чӣ ман арзиши ҳунари худро надонам. Аз ҳамин сабаб. ҳамин одатан бо шумо шартнома бастан, яъне шартномаи ҳамкорӣ бастан, чӣ дар клипҳо бошад, чӣ дар филмҳо бошад, чӣ гуна сурат мегирад? Яъне ки дар як рӯзи шумо мо ҳамин қадар маблағ пардохт мекунем, ё ки пурра дар филм агар шумо нақш офаред ҳамин миқдор маблағ пардохт карда метавонад? Чӣ гуна сурат мегирад одатан? Агар дар филм бошад, агар дар он ҷо шартнома ҳаст, мо шартнома мебандем. Филм ин дигар чиз. Унҷа рӯзбай, яъне дневные съёмки ва ночные съёмки, яъне рӯзона шабона. Рӯзона аз шабона фарқ мекунад. Шабона камтар қиммат мешавад маблағаш. Ин тамоман дигар аст. Вақте ки ман дар клипҳо ё роликҳо иштирок мекунам, аллакай дар он ҷо маблағгузорӣ ё маблағ гуфтан ин аз худи чӣ хеле ки мегӯям заказчик. Фармоишкар. Фармоишкар. Масалан ман нархи худамро мегӯям, вай агар розӣ бошад, мо ҳамкорӣ мекунем. Савдо ҳам мешавад? Хайку савдои чӣ хеле? Мо ҳунармандо азбаски ки ба шароити ҳар як нав баромадагӣ ҳофизо ё нав баромадагӣ масалан ягон ҷои реклама кардан медароем, албатта мо дастгирӣ мекунем. Акун ман намедонам, лекин ман дастгирӣ мекунам. Хуб, ҳамин як рӯзи кории шумо чанд буд? Як рӯзи корӣ ё як рӯзи иштироки шумо чӣ дар филм бошад, чӣ дар клип бошад? ҳамин як рӯзи иштироки шумо дар навор гӯем? Филм ин нарху навош дигар. Бале, нарху навош дигар филма. Худи агар клипу ролико бошад, агар 1000 сомон. Як рӯзи кориятона? Умуман. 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 ҳамин шудааст Сурайбичо ҳолатҳое ки масалан шумо
ҳар ду тараф мувофиқат кардед, яъне ки шумо ҳам розӣ ва фармоишгар ҳам розӣ. Вақте ки кор ба поён расид, аз додани маблағ бошад, бо ҳар баҳона саркашӣ мекунанд. Имрӯз буду, пага буду. Не, дар ҳолати ман ин гуна шахсон набудам. Масалан, агар ҳамун рӯз дода натонанд гар, албатта то бегоҳ мерасондам. Албатта то бегоҳ мерасондам ва чӣ хеле ки ҳоло дар боло гуфта гузаштам, ман положениямро одамро медарам. Масалан, мегӯям ки Сурайбича, мумкини ман то бегонӣ расонам. Ман ҷӯҳ ҳозир намегӯям. Буд масалан 1 рӯз ё 2 рӯз. Ҳеҷ гап не, мерасонад. Ҳамин барои нақш офаридани шумо дар клипҳо ҳамин навкор будани санъаткорон муҳим аст ё ки муҳим нест? Масалан, нав буромадосиянд, ҳоли инқадр мардум намешунаванд вай клипашон дар YouTube просмотр мешавад ё не, ин ҳоло маълум нест. Ҳамин чиз барои шумо муҳим ё не? Барои чӣ не муҳим? Албатта муҳим. Мо бояд дастгирӣ кунем. Шахсан ман дастгирӣ мекунам. Ҳамин нав баромадагишам дастгирӣ мекунам. Яъне ки шумо дастгирӣ лекин ин ҳолато ки не камтар шинохта шавад баъд ман клип. Не. Ман одам ҷудо намекунам. Агар ба ман муроҷиат кунанд ва гӯянд ки муаллима ё буча дастгирӣ кунед гӯям, барои чӣ не? Ман барои пешравии ҳамон ҳофиз албатта кӯмак мерасонам. Бигузор ӯро шиносам. ба дигар савол гузарам, Майлаш. ҳамин қабл аз оне ки шумо масалан дар ҳамин кадр бошед, Бале. шумо аввал сценариро мехонед ё бо Дуруст. сценарий шинос мешавед. Дуруст. Ҳамин плагиат будани сценарий ба шумо муҳим аст? Яъне ки рӯй бардор мегӯянд ку? Барои шумо муҳим аст? Агар ба лаҳҷи худамон гардонем агар, шояд ки муҳим бошад. Шояд ки муҳим бошад. Агар мо сценарио онро рӯи коғаз наорему ва надонем аз чӣ сар кардан, ин бояд уже фикри ҳамон муаллиф бошад. Не, яъне ки он сценарийҳое ки бо забони тоҷикӣ тарҷума шудааст, аслан аз аввал то ба охир гӯем, равиши сценария рӯй бардор. Рӯйбардор аз чӣ? Аз дигар клипҳо ё аз ҳамин агар плагиат бошад, барои шумо ягон аҳамият дорад ё ин ки муҳим нест, бозӣ кардан мегиред? Барои чӣ? Албатта муҳим аст. Оё ё дар сатҳи ҳамон чиз бояд бозӣ кунӣ ё ин ки аз вай гузарондатонӣ. Агар тавонем, ман фикр мекунам ки бурд мекунем халос. Агар тавонем. Агар натавонем, шояд ки бигузор даст нарасонем. ҳамин ба ҷуз нақш офаридан боз чӣ маҳоратҳо дар шумо ҳаст? Масалан, навиштани сценарий бошад, навиштани шеърҳо бошад. Бале, ҳаст ин хел истеъдодҳо, лекин кам дар кам ман ҳамин истеъдоди худро ҳам рӯи коғаз меораму, ҳам кор мекунаму болои он. Зеро ки ман фақат дар фикри нақш офаридан. Дар намоишномаҳо ёвари коргардон будам, маслиҳатдиҳанда ё чӣ дар режиссура, чӣ дар рассомӣ. Масалан, мо мешинем маслиҳат мегӯем, кори мо ҳамин, бо маслиҳат. Чанд шогирд доред? Ман? Айни ҳол ду шогирд дорам. Ду шогирд. Бале. Ҳамин дар давоми қариб 35 соли корӣ ду шогирд кам немабуд? Албатта ки кам. Ба ман чанд нафар гуфтанд ки ту аллакай бояд устод бошӣ, ту бояд аллакай шогирд барорӣ. Лекин Маҳмудхон ҳозира ҷавонон ҳаракат доранд ба шогирдӣ, лекин шогирд баровардану шогирд тарбия карданам ин ҳам як ҳунар аст. Лекин ман ҳоло худ шогирд ҳастам. Ман худро ҳоло бале, ман худро ҳоло устод нагирифтам.
лекин аз дастам биёяд ба он ҳунармандоне ки дасти ёрӣ дароз кардан лозим бошад аз тарафи ман албатта дасти ёрӣ дароз карда ёд медиҳам, нишон медиҳам. Барои чӣ не? дар блоки шумо қайд карда гузаштед, қариб 35 сол инҷониб ҳамин дар театр ҳастед ё дар ҳамин олам ҳастед. Масалан, қабл аз ворид шудан ба ҳамин ҷода хонаводаи шумо ё худи шумо гоҳо бошадам ба фикр фурӯ мерафтед ки масалан ман ба ҳамин кор рафта истодам ё ҳамин ҷодаро интихоб карда истодам, оиладоршавии ман чӣ гуна сурат мегирад? Чунки шумо худатон медонед ки дар минтақаи мо ё дар менталитети мо ҳамин гуна аст ки корманди театр телевизор мебурод дуруст ҳамин фикрҳо гоҳо ба саратон меомад? не, ман фикри ин чиз намекардам. Падару модари шумо чӣ? Падари ман худо раҳмати худашон азбаske ки ман набираи яке аз бузургтарин гӯям хато намекунам набираи коргардон таҳиягар Рустам Эркабоев ҳастам. Набираи ҳамон шахс ва азбаske ки ин чиз дар хуни ман аст ва падарам ки гуфтанд ки биё кори онҳоро давом бояд деҳ, ман бе ягон хел фикр ба ҳамин равия рафтам. ҳамсари шумо чӣ кора? Он кас дар муассисаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ кор ва фаъолият мебаранд. Ба ҳайси? Ба ҳайси роҳбари мусиқӣ. Роҳбари мусиқӣ? Бале. Байнатон муҳаббати пешакӣ пайдо шуда ин хел неам ба фирам ё ин ки ҳамин хел буд? Не, ишқи аввал барои чӣ не? Чанд сол қабл аз оиладор шуда? Ин сураш ҷод дароз. ман фикр мекунам ки Маҳмудхон вақте ки оиладор мешавад ё вақте ки ба занӣ мегирану ё шавҳар мекуну хай дидуи дониста мегирифтагиам ки охир рост ҳастанд вақте ки ҳунармандо ҳастанд ки оиладор шудан аллакай санъатро тарк мекунанд зеро аллакай шавҳарашон намемонад. Дар шумо ҳам буд масалан баъди оиладор шудан ки биё ҳамин зана хона бишин? Не, мегуфтанд ҳамин хел мегуфтанд ки ҳа кун хай азбаske ки ман модари 4 фарзанд ҳастам, худо ба шукр 2 набира дорам. Баъзан буд ҳамин хел гапо ки хай биё кун шин мана хонаю дар нигоҳ кун. Боз ҳам бе кори ман бе ҳунари ман намешуд ин чиз. Зеро ки ман худро аз санъат дур ҳис карда наметавонам. Хай ҳозир ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. ба гуфти рӯзҳо время покажет. Вақт нишон медиҳад ки бале Сурайё Санъатовна кай саҳнаро тарк мекунанд. Шояд рӯзҳои наздик, шояд там. бале албатта мо мехоҳем ки солиёни зиёд шумо дар саҳна бошед. раҳмат. вақте ки шуморо тавассути телевизионҳо тавассути телефонҳои мобилӣ ва чӣ дар театрҳо мебинем чӣ дар саҳнаҳо мебинем саҳнаҳои ҳунарӣ мебинем хурсанд мешавем. раҳмат. барои не нагуфта омаданатон як бор дигар раҳмат. ман фикр мекунам ки бо суҳбати имрӯза шуморо нороҳат накардем, сиқ накардем ва умед баро мебарам ки боз дар майдони навор рӯзҳои наздик боз ҳам дида ба дидор мерасем. насиб. як таманниёти неки шумо ба бинандаи мо. тамошобинони азизу арҷуманди гироми қадрам, ҳамеша саломату сарбаланд бошед. бо омади наврӯзи оламафрӯз якояки шумоёнро муборакбод гуфта бигузор дар хонадони шумо ҳар рӯз наврӯз бошад. бо канали Маҳмудхон Аҳрорӣ бошед. саломат бошед.
раҳмати калон. Бинандои азизу арҷманд, намедонам то кадом андоза суҳбати имрӯзаи мо писанди шумо омад, вале мо ҳаракат кардем, талош варзидем ва дар суҳбати оянда чиро дидан мехоҳед поёни навор нависед ва як чизи дигарро ман қайд кардани ҳастам. Баъзан нафарон гоҳо чашмам меафтад, ҳамин 10 маротиба гуфтем ки ҳамин фалончия даъват кунед, чаро даъват намекунед. Як чизи дигар, бинандои азизу арҷманд, оне ки шумо борҳо дархост мекунед, мешавад ҳолатҳое ки мо занг мезанем, таклиф мекунем ва аз ҷониби онҳо гоҳо рад карда мешавад бо ҳар баҳонаҳое ки ба худашон маълум аст. аз ин хотир нагӯед ки мо дархостҳои шуморо ба инобат нагирифта истодем ё мо нисбати шумо беаҳамият ҳастем. Не, ин маъноро надорад. Албатта ҳаракат мекунем ҳар он инсоное ки шумо дар паҳлӯи мо дидан мехоҳед, онеро даъват кунем. боқи тансиҳат бошед. Барои тамошо намуданатон албатта ки сипоси бепоён.